ин дарси панҷуми ман дар бораи намуди тағйирёбандаҳо гуфта мешавад. яъне дар дарси гузашта мо гузашта будем ки худи тағйирёбанда. дар ин дарс мо мехоҳам фаҳмонам ки тағйирёбанда кадом намудҳо шуда метавонад. хуб, тағйирёбанда асосан се намуд мешавад. мисол var, int, double string, яъне инташ танҳо рақам қабул мекунад, double рақамҳои мисол 3/5, 7/6 ҳамхеле вергулдор қабул мекунад ва стрингаш бошад танҳо ҳарф қабул мекунад, яъне ҳарф рақамам қабул мекунад. мисол мана var баробар мисол int var int аввал номи тағйирёбанда баробари мисол мана 10 var double мана var double баробар мисол мешавад ки 5/9. ин хеле чиҳоҳай ку дар мавриди рақам нарх гузоштан 5.90 дирам мешавад ку var мешавад ки str яъне стринг гуфтаги гап баробар мисол менависем ки сатранда мана мисол Тоҷикистон. хуб, ман ино буданд намуди тағйирёбандаҳо. асо ино дар JavaScript ба фикрам аҳамияте надоранд, ки дар забони барномасозии Java беҳад муҳим мебошанд. хуб, дар ин Java-ам ки гузаштем, иноам дар инҷа муҳиманд, яъне ки заруриянд. мисол мана мегирем, чоп мекунем double document write write мисол мана мегирем ки int як чизи дигари ҳарф калон шуд. ҳарфи агар ки бо ҳарфи дар мавриди эълон кардан намуди тағйирёбандара, яъне дар ҳолати номгузор ба тарзи навишташ нағз аҳамият додан дар кора. мисол мана int гирем, агар и калон қатъи шуд қабулаш намекунад. мана мисол мекунам, мана чоп нашуд. ҳамчун и хурдаш кунам, чоп мешавад ҳатман. мана 10 эълон кард. хуб, беҳад нозука дар мавриди номгузорӣ, яъне дар ин боло чиро гузоштем дар сатри чопкуниам ҳамонро бояд гузорем. танҳо ҳатто ҳарфҳои хурди калонашам ба назар мегирад. мана баробари int хуб плюси br мегирем. инма мекунам ки double инаш мешавад str мана хуб, мана чӣ хеле дисодед кор карсода. асосан дар Java мешавад се намуди тағйирёбанда. ман тағйирёбандаи якумаш int, яъне ҳарф рақамҳои бутун қабул мекунад. тағйирёбандаи дуюмаш double рақамҳои вергулдор, яъне барои нарх қабул кардан, барои дигар чизое ки бутун нестанд. ва str
string барои навиштани ҳарф, текст, барои навиштани текст хизмат мерасонад. хуб, ин буд дарси панҷуми мо бахшида ба намуди тағйирёбандаҳо. хуб, то дарсҳои оянда, хайр дар паноҳи худо бошед.